модули 2 сафари шумо. дар модули қаблӣ шумо омӯхтед ки чӣ гуна дар барномаи коргарони мавсимӣ номнавис шавед, кадом марҳилаҳоро бояд то рафтан ба хоҷагиҳои Британияи Кабир гузаред ва кадом хароҷотро бояд ба нақша гиред. инҳо Фарҳод ва Зебо. онҳо аллакай раводиди Британияи Кабирро гирифтанд ва ҳоло бояд ба ҷои кори худ, яъне хоҷагӣ бирасанд. биёед бубинем ки чӣ гуна бояд худро ба сафар ба Британияи Кабир дуруст омода бояд кард. пеш аз сафар чӣ корҳоро бояд анҷом дод? шумо бояд чипта харед ва тамоми маълумоти марбут ба сафарро тафтиш кунед. номи ширкати ҳавопаймоӣ, сана, вақт ва рақами парвоз, ҳаҷми боре ки иҷозат дода шудааст ва маълумот дар бораи шахсе ки шуморо дар фурудгоҳи Британияи Кабир пешвоз мегирад. инчунин шумо бояд пули нақд, яъне фунти Британияи Кабирро бо худ гиред. ин барои пардохти ҳаққи роҳ то хоҷагӣ ва барои хӯрок дар 2 ҳафтаи аввали кору фаъолиятатон лозим мешавад. пеш аз сафар аз оператори барнома рӯйхати ҳуҷҷатҳоеро ки барои ворид шудан ба кор кардан дар Британияи Кабир заруранд гиред. ин рӯйхат одатан чунин ҳуҷҷатҳоро дар бар мегирад: шиносномаи хориҷӣ бо раводид, чиптаи парвоз, шартномаи корӣ ё мактуб аз оператор ва ҳуҷҷатҳои суғуртавӣ. телефон ва маълумот оид ба операторро, ҳамчунин ном ва суроғаи хоҷагиро ҳамеша бо худ нигоҳ доред. нусхаи ҳама ҳуҷҷатҳои шахсиро дар телефони худ ё почтаи электронӣ нигоҳ доред. мумкин аст онҳо дар Британияи Кабир ё ҳангоми убури сарҳади дигар кишварҳо лозим шаванд. шумо ҳамчунин метавонед нусхаи ҳуҷҷатҳоятонро ба аъзои боэътимоди оилаатон диҳед, то ин ки дар ҳолатҳои фавқулода пайдо карда тавонед. пешакӣ муайян намоед ки чӣ гуна метавонед аз Британияи Кабир ба ватанатон пул фиристед ва кадом роҳи ирсол ба шумо ва оилаатон мувофиқтар аст. пеш аз сафар рақами телефони сафорати кишвари худ дар Британияро дар телефон сабт кунед. аз оператори барнома ҳарчи бештар дар бораи коре ки дар Британияи Кабир иҷро мекунед пурсон шавед. боварӣ ҳосил намоед ки шумо шароити зиндагӣ ва кори худро дар хоҷагӣ дуруст дарк мекунед. биёед рӯйхати ашё ва ҳуҷҷатҳоеро ки Фарҳод ва шумо бояд бо худ гиред якҷоя тафтиш кунем. шиносномаи хориҷӣ, шаҳодатномаи ақди никоҳ, ҳуҷҷатҳои суғуртавӣ, шартномаи кор, доруворӣ бо дорухат агар шумо беморӣ дошта бошед, маблағ барои рӯзҳои аввал ва дигар ҳуҷҷатҳо ё ашёҳое ки оператор тавсия додааст. акнун шумо ба Британияи Кабир фуруд омадед. корманди хадамоти муҳоҷират ҳуҷҷатҳои шуморо месанҷад ва метавонад ин саволҳоро диҳад: дар Британия бо кадом кор машғул мешавед? то кай мемонед? дар куҷо зиндагӣ мекунед? хавотир нашавед. кӯшиш кунед саволҳоро дуруст фаҳмед ва суроғаи хоҷагиеро ки дар он кор мекунед дар даст дошта бошед. оператори барнома бояд пешакӣ ба шумо тарзи расидан ба хоҷагӣ ва хароҷоти роҳро фаҳмонад. мо ба охири модули 2 расидем. умедворам ки шумо маълумоти кофӣ гирифтед. акнун метавонед дониши худро бисанҷед. оё шумо ба сафар омодаед? оё ҳамаи марҳилаҳои расидан ба ҷои корро медонед? дар модули 3 шумо дар бораи кори худ ва шароити кор дар хоҷагӣ маълумот хоҳед гирифт.